Ассалому алайкум, бародарони қанданаботум, зиндаву сарбуланд бошед. Ҳама шуморо барои рӯзи ҷумъа, рӯзи Саидул Айём табрику таҳният мегӯм. Хоб хони он ҳастем ки Худои меҳрубон ҳамаи муҳоҷироро, мусофироро, ҳамаи ғариборо дар пушти паноҳи исмати худаш нигаҳбон боша. Амракотона дуроз, тамтона сеҳат, мастона солим, хушиҳои зиндагӣ насиби рӯзитон бугардона. Худои меҳрубон баъз анҷоми кор, баъз анҷоми муҳоҷират, баъз анҷоми мусофират, баъз анҷоми ғарибӣ бо сари баланду тани саъати мағзи солими файзи баракату дасти пур ба ватанҷону баргаштан насиби рӯзитон бугардона. Худои меҳрубон хоки ватана мо шумо дар кафи даст мо зар гардона. Аллоҳу акбар. Бародарони қандам, ҳозир ма дар Москва, дар назди бозори Люблино, дар ҳиҷомои Бобоҷон 88 қарор дорам. омадам ки бародара хабар бигирам я ҳолу борош иншоалло ба ҳолу наворум пешниҳоди шумо мекунем. Адреси мо мана торговый ярмарочный комплекс Москва. Мана ҷода агар шумо дида бошед, мана дида яъне бозори Люблино. ман ҳамҷо қарор дорам. худои меҳрубон чанд муддате ки худо хоста боша мо дар инҷа ҳастем, бо шумо суҳбат мекунем, навҳои нав ба нав пешкаши шумо мекунем. ҳавои Москва борон, хел бороне ки борон зодаста. Тоҷикистони азизам меган гарма иншоалло ба амри худо морам мерем ба қариби Тоҷикистони азизи сарбуландам ва чӣ гуфтани ҳастам, зиндаву сарбуланд бошед бародарони қанду наботум.